тахмина қӯзиева боси фарзанди ноболиғ ва волидайни маъюбаш дар шароити номусоид зиндагӣ доранд. ягона даромади ин оила аз ҳисоби мардикорӣ ва ҷойроббандӣ мебошад. хонае ки ин оила умр ба сар мебарад таъмирталаб гардида дар фасли сармо зиндагӣ дар он имконнопазир аст. ҳамин ягонта ҳамсояҳо ё мисли тарфивобник номери телефонма гифтаги кор буродагар 1 соат 2 соат 3 соат уборка ва ё ҷумшӯӣ ва ё замин бел кардама ҷиқ мезанад. бачама дадома меҳмонам рафта коршона када 20 сомон 25 сомон метиҳам баъзашон ҷои пули продукта метиҳам ҳамон оада ҳамка зиндагӣ достинас мешавад. баъзи рӯз мешавад ки мана бачаҳо даже як буда нон биям зор мешавад намеёмам. ҳани ҳамсояҳосон рафта мегирам оада мехӯронам худам ягонҷо кор мерам ёфта кор када оада метиҳам ё дадом ки мерем. мана имрӯз хонанда нонаш навдам ба маҷбур рафта ҳозир ҷӯроб давр домдим ки ҳарчи 3-4 боштан фурӯхта пули чӯхта нашавад. ин навбат ҷамъоварии маблағ барои таъмири хонаи ин оила тавассути қуттиҳои хайриявии барномаи дунёи меҳр ва ҳамёни мобилӣ сурат мегирад. тахминаву кӯдаконаш ба дастгирии мову шумо бинандагони азиз ниёз доранд. пас биёед дар ин амали хайру савоб саҳми худро мегузорем.